салому дуруд бародарон, вақтҳои охир дар фейсбук баъзе наворҳоро мебинам ки дар бораи зан ё хунуми тоҷик ҳастанд. Ман намегӯям ки онҳо аз диниянд баъзе бародарон нафрат ба зан доранд, бо ақидаи хориҷиён бовар карданд. Не бародарон, онҳо яъне филмҳои кӯтоҳи тоҷикиянд ки чӣ хел ин режиссёрон ё ки нақшбардорон ситора шуданду вале ҳамон ақидаи хомшон аз сарши модааст, чӣ қадар занро дар ин филмҳо бадном мекунанд. чуноне ба мо маълум аст, дар ҷомаи имрӯзи мо занҳо аз мард агар аз рӯи асосӣ бигирем поктару ростхалтару тозатар ҳастанд. Масалан дар як деҳот агар 100 мард сигару май бикашад бинӯшад, занҳо як ё ду кас пайдо мешавад ё намешавад, вале ба ҳар баҳона занҳоро бадном мекунем. ҳатто дар ин рамз мебинем ки аз гузаштаи мост. мано бародарон, ин ҳамон гуфти русо абручани калсо, яъне ангуштари заношӯӣ аст, ки яъне ин нишон медиҳад ки тоҷикон аз қадимулайён ҳуқуқи занро баробари мард баробар донистанд. мо намегӯем ки китобҳои динӣ ё ки ақидаи ғайримусулмониро бингарем. ҳатто шоҳномаро бихонем, чӣ қадар занҳои шуҷоъ дар он ҷо ҳастанд. ҳатто як анекдот гуфти русӣ ва як ҳикояи кӯтоҳ афанди ба ёдам омад, ки мегӯяд ки вақте зану шавҳара мераванд ки дар хона домолод чӣ кунад, ё ки домолодо ки ҳамон инсони, ин ҳикоя шояд пеш аз ислом бошад, ки дар дастонашон ангуштарӣ монад. Ин шоҳ чашмони хира дошт, намехост ки дар пеши арӯс чӣ шавад, каме сираш фош шавад, ҳамин худша хатояшро пинҳон медошт. вақте ки дар оҷа медозанд, мегиранд ки бидозанд ангуштари дар дасташ, аз дасти шоҳ меафтад, ангуштари гум мешавад дар хона ва ин шоҳ мебурад дар берун, кофткон мекунад. баъд ки мепурсанд чаро дар хона гум карди, дар берун мешуди, дар кӯча. мега ки охир хона торик буд.